хайр, тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. Ин аст барномаи имшаб. ном ва насаби ман Муборриз Усмонов. Шоми ҳарек шуморо ман ба хайр мегӯям ва мегӯям ки наздик шавед ба назди экранҳои худ, зеро имрӯз барномаи мо ҷолиб хоҳад шуд. мавсими нав аст, нашри якумини мавсими нави барномаи имшаб ва нафароне ки имрӯз моро ҳамроҳӣ мекунанд, ман барои шумо кафолат медиҳам ки ин шом шоми хотирмонд ва шоми ҷолиб мегардад барои шумо. ба наздикӣ дар ҷумҳурии Қазоқистон озмуни байналхалқии Silkway Star баргузор гашт ки дар ин озмун ҳамватани гиромиқадри мо Сафар Муҳаммад Рустам иштирок кард ва соҳиби ҳаводорони зиёд гашт. дӯстони гиромӣ, чун медонед барномаи имшаб доимо ҳаракат мекунад, доимо кӯшиш мекунад ки аз ҳама ҳодисаҳое ки воқеан мубрам ҳастанд ё ин ки актуалӣ ҳастанд якумӣ шуда хабар диҳад. Барои мо ҳам якумӣ шуда баъд аз як сол барои шумо хабар медиҳем ва имрӯз дар меҳмонии мо Сафар Муҳаммад Рустам. Кафкубиёи шумо. Ташаккур зиёд. ин қарсакҳо махсус барои ту аст. Ташаккур. Салому дуруд ва поёни худро ба ҳамаи ҳаводорон, тамошобинони барномаи имшаб мерасонам ва умедворам ки ин қисми барнома ба ҳамаи шумо маъқул хоҳад шуд. мо ҳам умед бар он мемонем ки писанд меояд. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. Oh, I just wanted you to know. But baby, you've the best. She got her red dress on tonight, dancing in the dark in a pale moonlight. Got my heart, baby, by my heaven inside. I know if I go, I'll die happy tonight. Oh, oh my God, I'm feeling in the air till heaven rose above. I'm sizzling like a snare, honey, oh, I'm fire. I'm feeling in the air, nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. Кифоя. Беҳтарин. Ин жанри инди поп. Бале. Давом медиҳем. Жанри R&B? R&B ё تو برای دلم بیمان بیمان مرا تنها در این جهان نمان از نگاه پر از نیاز من حرف قلبی مرا بیخوان هی آسمان حرف دلی مرا بشنو آوازه حرف دلی نرو بشنو بشنو. ташаккур зиёд медиҳам барои шумо. Жанри сеюм Daft Punk. Daft Punk рафтем. از دستی تو شکایت میبرم تا بر خدایم میگویمش از دست جبر تو سازد رهایم. عشق من در پای جفای تو مرد بادی سهرا وفا را قلبی تو بود وفا مرد. تو را نمیبخشم دوباره بیایی روزی اگر با چشمی تر. تو را نمیبخشم روزی که بیایی با سراغ دلم با سوی سایلم بیرم بیرم
Сан. Давом етем ва жанри охирини мо чӣ монд? Ҷаз монд. Jazz. Ҷаз. I'm sitting alone, drinking alcohol. I'm writing a song about you. I know it's so sad, maybe even mad, but I know what you're doing behind my back. And you say you're in love with me, but know that you're lying to me. And you say you're in love with me, but know that you're lying to me. ташаккур мегӯем мо барои Сафар Муҳаммад барои иҷрои зинда. шумо бори дигар исбот намудед ки воқеан ҳам санъаткоре ҳастед ки метавонед он чизе ки ба таври фонограмма иҷро мекунед зиндаам иҷро карда метавонед. умуман ба фонограмма нигоҳ чӣ гуна аст? Ба фонограмма умуман ман медонам ки масалан ҳастанд консертҳое ки талаб мекунанд ки сароянда бояд фонограмма хонад. бале. аммо то як андоза масалан бисёри сароянда мегӯянд ки ин фиребкунӣ аст дар баъзе ҳолат. аз нигоҳи профессионалӣ агар гирем Хуш, ман хуш. намехоҳам ягон касро хафа Озордият кардан бале. ё озурда кунам. бале барое ки онҳо мумкин дар саҳна аз ман бештар ҳастанд зиёдтар дар рӯи саҳна ҳастанд, вале аз рӯи нигоҳи профессионалӣ ба фикри ман ки аз сабаби таҷҳизот хуб набудан гоҳ вақтҳое мешавад ки гоҳ вақто не зиёд вақтҳо мешавад ки сароянда бо овози зинда хонда наметавонад, барое ки яъне шароити ҳамон зиндахонӣ нест. вале ҳаст сарояндаҳое ки аз дар вақти шароит буданам метарсанд, яъне тарс доранд ё ягон чиз. ба онҳо ман ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам, барое ки ӯ хоҳиши онҳост, яъне хоҳиши шахсии онҳост. агар ташкилкунанда ки нахоҳад масалан ту мефаҳмӣ ки ин ҳолат хуб аст, вале ҳамчун шунаванда ин ҳолатро чӣ гуна шарҳ медӣ? Масалан ту агар шунаванда бошӣ, аз нигоҳи шунаванда ки гирем, шунаванда ҳеҷ гоҳ намефаҳмад ин чизро. намефаҳмад. шунаванда ҳеҷ гоҳ ин чизро қабул надорад. Фаҳмам. вале онҳо баъд аз ҳамин барнома мумкин баъд аз суханҳои мо каму беш мефаҳманд дар бораи шароиту дигар дар бораи шароит мефаҳмад. дар бораи шароите ки таҷҳизот он қадар хуб Бале, нест. давом метем. Саволи навбатӣ. Сафар Муҳаммад, баъд аз иштирок дар озмуни байналмилалии Silkway Star дар зиндагии шумо чӣ дигаргунӣ шуд? ҳангоме ки холҳои паст мегирифтед, роҳафтода намешудед, менависанд Дилшод. баъд аз Silkway Star чӣ дигар шуд? Умуман ба ғайр аз дигар оне ки шуд? масалан прическа дигар шуд, костюм, боз чӣ дигар шуд? ба фикрам ки ба мардум шинохта шудам шинохта шуд. бештар. умуман вақте ки аввалин нашҳои барнома мерафт, масалан занг мезаданд, Бале, дар бале. интернет мезаданд, чӣ гуна буданд он ҳиссиётҳо? бисёр хуб, яъне барои одами санъаткор касе набошад, яъне варзишгар, санъаткор, онҳо, шумо, ровиёи барнома, яъне ҳамаи мо ба тамошобин ниёз дорем Ниёз ва дорем. суханҳое ки онҳо мегӯянд ба мо ки беҳтарини ту баромади хеле хуб доштӣ, мо туро дӯст медорем, на танҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон, вале аз Қазоқистон, Қирғизистон, Гурҷистон, Русия, умуман Туркия. шунавандаҳои туро гуфтам ки умуман духтарон менависанд. Бале. Асосан чӣ Ва- мегӯянд масалан Сафар Муҳаммад, чӣ мегӯянд масалан? бисёр дӯст медоранд маро. Фақат менависанд ки дӯстат медорад ё чӣ? меган дӯстат медорем, ту беҳтарини ҳамин коре ки ҳозир мекунӣ ҳамун хел давом деҳӣ, яъне сурудҳои бисёр хуб дорӣ. Ба ғайр аз оне ки онҳо забони моро намедонанд, вале забони тоҷикӣ, яъне забони форсӣ ба онҳо хеле писанд аст. Писанд аст. хеле дӯст медоранд. дар аввал дар тааҷҷуб будам, яъне намефаҳмидам ки онҳо барои ман менависанд, вале маънои суруди манро, маънои гапҳои суханҳое ки ман мехонам намефаҳманд. як рӯз дар саҳифаи инстаграми худ навистам, Хуш. бисёре аз онҳо гуфт ки ба мо фарқи нест, мо ҳис мекунем, яъне гапҳои туро мо ҳис мекунем, суруди мусиқии ки ту Мусиқитро мо ҳис мекунем. ҳис мекунанд ва хеле хурсанд шудам барои ин. умуман чӣ дигар шуд асосан дар зиндагият? Дигар Ба ғайр шуд аз оне ки духтаракон дар Инстаграм менависанд, боз чӣ дигар шуд? шӯҳрат пайдо кардам. Хуш. шӯҳрат Масалан пайдо дар зиндагӣ чӣ шуд? Масалан ту
ту вақте ки ҳар саҳар мехести мисли ҳар вақта мехези ё ягон чиз дигар аст мисли ҳар вақта намехези, яъне пеш инстаграм камтар буди айнзо бисёртар пеш медоди камтар буд, яъне масъулиятам камтар буд. масъулиятам ҳозир камтар барои як баромадан ба кӯча хуш ман масъулият дорам ки маро мардум мешиносад, як кудум мешиносанд ва ман бояд яъне тарзи рафтор кунам ки ба дигарон ибрат бошад. давом метиҳем дӯстони азиз ва саволи навбатӣ шиёри шумо дар зиндагӣ навиштан маҳина шиёри ман дар зиндагӣ ба фикри ман ки ҳеҷ гоҳ рафтода нашудан, яъне вақтое мешавад ки рафтода мешавам, вақтое мешавад ки як хеле вақт мешавад ки як ҳафта дар орзуи бас кардани сурудхонӣ ҳастам. Як хеле вақт мешавад ки рафтода мешавам, вале вақте ки ман телефони худро мекушоям дар он ҷо ягон сухани хуб равон мекунанд. Дар ҳамон рӯзое ки ман бисёр озурда ҳастам, бисёр кадом чиз туро озурда мекунад ки масалан аз тарона иҷро кунӣ даст кашӣ? Чӣ масалан? Фикри ман чӣ хеле гӯям, тарзи равияи сурудхонии ман агар аҳамият битен шумо ба туи маро даъват намекунам барои мефаҳмам ки тарзи сурудхонии ман, равияи жанри ман намефаҳманд жанри туро. як хеле вақт намефаҳманд. як хеле вақт намефаҳмам. як хеле вақт не, бисёр вақт мумкин ягон бор намефаҳманд. мухоботи бад гуфтам дар бораат масалан дар инстаграм Не, яки дар саҳифаи шумо ягон чиз навистанд ки ин чӣ хеле суруд мехона ё Не, хеле гуфтагӣ нест. Нагуфтана? Бароям бисёр хушҳолам. давом метиҳем. саволи навбатӣ ва менависанд нигора, бале. Ба як мард чӣ ҳунар кам аст, шумо ба ғайр аз сароидан боз чӣ ҳунарро доред? Ба ғайр аз сароидан боз чӣ кор мекунед? Ба ғайр аз сароидан гитор менавозам, хӯрок пухта метавонам. хӯрокам пухта метавонед? Бале. Кадом хӯрокро метавонед? хӯрокҳои ҳар намуд хӯрокҳоро пухта метавонам. Он дар хонатон ту хӯрок мепазӣ ба фикрам? На, ҳеҷ кас хонада хӯрок намепазад. Ягон нафар хонада дар хона хӯрок мепазад? Гоҳ вақт барое ки аз сабаби серкории хонавода ту ҳозир муайян кардӣ ки меҳрнигор вақте ки дар яке аз барномаҳои иштирок кард гуфт ки ман катбонуи беҳтарин дар хона ҳамаро сер мекунам саҳар. апам бисёр ҳавас дорад ба ман хӯрок пухтан. Вақте рӯзи аввале ки ман аз чин омадам, апам дар як дақиқа хест миёна маҳкам баст ҳаракат кард, мегӯяд пазад вале ҷон чӣ пазам чӣ пухтам чӣ пухтан? Чӣ пухтан? баклава, қатӣ гӯшт, ами хӯрокҳои хориҷӣ мепаза апам. бисёр бамаза. давом метиҳем ба нафари навбатӣ ҳастам. барои чӣ шумо якҷо бо меҳрнигор дуэт намесароед? воқеан саволи ба маврид. барои чӣ масалан нигоҳ кунед, дар як хона зиндагӣ мекунед, аъзои як оила ҳастед, хоҳар ва бародари азиз барои якдигар, вале барои чӣ меҳрнигор аз шӯҳрати худ истифода намебарад ва намехоҳад ки бародарашам боз ҳам машҳуртар ин шавад? хеле нест, ин хеле нест. Апай ман ин хеле набошад. барои чӣ намехонед? мехонем. мо Хай. пеш хурдӣ монда як суруд хонда будем. хонда будед? дар пеши Вақти ҳамин раис ҷумҳур баромад карда будем. Як як ҷоя? суруд буд дар бораи хониши аъло. Хониши ами яъне талабогон, талабои мактабро барои хониши хуб даъват мекардем. дават мекардед. бисёр шеъри хуб буд. дар ёдат ҳаст ӯзи ягон порчашро? Бале. биё хон. меҳнати мо аст хониши аъло, ҳадияи мо аст дониши аъло. хеле буд як бачаи хурд будам, синфи се будам, ду будам. бисёр дар пеши раис ҷумҳур дар наврӯзгоҳ дар боғи ботаникӣ хонда будем. як бор хондем, он кас талаб карданд ки боз як бори дигар хонем. боз як бори дигар хондем. бисёр суруди нағз буд. ташаккури зиёд. барои чӣ шумо якҷо дуэт намесароед? ба ин савол мо ҷавоб гирифтем. барои ин ки онҳо сароида буданд 10 сол пеш суруд якҷоя, барои ҳамин намесаранд дигар. ба наздикӣ боз ягон суруд дигар медонед, барои ман шавқовар аст шунидан. медонӣ таронаҳои худатро мо бисёр шунидем, ин равияи ту аст. ман худ ҳозир мехоҳам ки ту гиторатро гирӣ, ягон таронаи меҳрнигорро иҷро кунӣ. ман фикр мекунам ин бисёр як чизи ғайриоддӣ мешавад ва барои ҳамагон писанд аст, шавқовар аст ба фикри ман. таронаи меҳрнигор дар иҷрои Сафар Муҳаммад. از خدا دارم التجا باشی برایم با وفا باشی همه جان و تنم نزدیک
از پیراهنم از خدا دارم التجا باشی برایم با وفا باشی همه جان و تنم نزدیک از پیراهنم بهترین گیتار رو نمونید زیرا شما زبان خطایی رو بینیاد خوب میدونید درست؟ بله ما خودمون میخوایم که یک ترانه با زبان خطایی اجرا کنید نامی سرود این زمندن فانگو معنیش که تو چه خیلی میتوانی من رو فراموش کنی چه میتونی من رو فراموش کنی من تو رو نمیتونم که فراموش کنم اما این زبان رو من فراموش کردم که چی بود نامد رفتیم 你的影子使得我沉醉，无时无刻都不断相随，日日夜夜我都念念不忘，是我唯一写下的完美。 留下的无数个回忆，留下的无数个泪滴，有留个不停，留个不停，不能再忘我，只想要忘我。一片老伤过的 CD， 留下的怎么的安声重复的声音，我都要再听，不能再想我，只想要忘记我。 你怎么能忘我？我只想要忘我。你叫我怎么？叫我怎么？我只想要忘我。你叫我怎么？叫我怎么？让自己忘我。 تشکر زیاد میگم من برای سفر محمد سوال نوبتی یکی از هواداران شما هست این نفر نام دارن سیاحت نویسند میگن که شما چند سال هستید آیا در زندگی از خود راضی هستید چی سوال بسیار سوال جالب من 22 ساله هستم ولی از خود راضی بودن رو از خودت راضی هستی یا نه من از کدام جهت راضی باید باشم من راضی هستم از خودت راضی هستی یا نه بله راضی هستم راضی هستم از یک خیلی کارم راضی نیستم همین گفتم میتونی که چند فیصدی قابلیت خود رو تا امروز استفاده بردی 50% استفاده بردی 50 چیدم 50 یا چی بهترین از خودتون راضی هستید و آیندهتون رو چگونه میبینید آینده خود رو بسیار درخشان مستقل باز چی صاحب زن و فرزند oileyi وطن و صحت خوش باش. aynı zamanda do'st do'stlar dori yo ne? Ne. Ne. و ما davom etیم مهران صابیرов салом ба мубориз ва сафар муҳаммади азиз навистанд барномаи Silkway-Style-ро ки дар давлати Қазоқистон баргузор гардид тавассути шабакаи Сафина тамошо карда будем ҳамаи бахшаш тамошо кардам ба хотири Сафар Муҳаммад савол ба Сафар Муҳаммад ҳамин ки бештар бо кадоме аз он рақибон дар назар дорам ҷинсҳои латиф Эфенди Малика ва дигарон мехостед ки дуэт сароед бо кадомаш мехостед ки дуэт сароед аз тарафи Эфенди ё ин ки Малика ҳамозир гуфтед Эфенди از طرف فولین پیشنهاد بود از طرف افندی پیشنهاد بود از برای چی ثبت نکردید وقتش اومد ثبت میکنیم تون تشکر زیاد برای سوال بهترین بود مهران صابیرов نوشتن و عموما در اونجا مثلا چیگم تو یکانزا سر و صداهایی بود که مثلا تو با افندی یگان مناسبت‌های عاشقانه داشتی دیگر و دیگر نه نبود عموما نه فقط راست گفته ایستادی рост дар даруни ноғунак давом метиҳам раиф абубакр идеяи суруди гуҷоӣ аз куҷо пайдо шуд идеяи суруди гуҷоӣ аз куҷо пайдо шуд идеяи суруди куҷоӣ аз ҳеҷ ҷо пайдо нашуд қоидаи ҳамун барнома яъни Silkway-Style ҳамун буд ки ҳар як давр қоидаи худро дошт яъне онҳо ба ман сурудро пешниҳод карданд ва гуфтанд ки ин сурудро бояд бо суханони тоҷикӣ хонӣ тоҷикӣ хонӣ яке он оҳанге ки пешниҳод шуд ин оҳанг аз тарафи ташкилотчиёни ин лоиҳа пешниҳод шуд ин оҳанги Бебит Кушкалиев аз яке аз овозхонони маъруфи ҷумҳурии Қазоқистон аст
беҳтарин. Яъне ки ин суруди муаллифии ту нест. не ин сурудҳоро яъне ҳар 2 рӯз мо бояд барои ҳар як давр сурудҳои касеро мехондем ва Касеро мехондед. бале яъне ки маҳз ҳамин сурудро худат интихоб кардӣ ё барои ту онҳо интихоб мекунанд? интихоб кардан Ту онҳо интихоб мекунанд. фарҳод азизов барои мо менависад: муборис Сафар Муҳаммад, салом, шом бахайр. Сафар Муҳаммад, лутфан мегуфтед ки шонси иштирок дар озмун чӣ хел пайдо шуд? ин савол бисёр ҷолиб аст. Чӣ хел пайдо шуд? Ман чӣ гуна фаҳмидӣ ки масалан чун ин озмун мешавад ва ту бояд дар ин озмун иштирок кунӣ? бисёриҳо аз ман ин саволро мепурсанд. бисёр ҷолиб буд. Ман дар варзо будам, дар истиродгоҳи як дӯстам ва дар он ҷо бозӣ карда истода будам. Модарам ба ман занг зад, гуфт: Сафар Муҳаммад, сурудҳои худро ба ман равон кун. Дар он вақт ман 2 суруд доштам. Як суруд кавер карда будам аз овозхони инглис Адель ва дуюм суруди худам Шабҳо. ва ин 2 сурудро равон кардам. яъне онҳо 2 сарондаи тоҷикиро интихоб карданд, яке ман, яке як нафари дигар ва як нафари дигар интихоб карданд ва дар он ҷо як баҳс рафт барои он ки як тараф он касро интихоб карда, дигар тараф манро дар ҳамо маркази продюсерӣ ки дар Қазоқистон ҷойгир аст. баъдан вақте ман суруди англисима равон кардам ба забони англисӣ, онҳо ҳамашон маро интихоб кардам ва комёб шудам ва ба Қазоқистон рафтӣ ва иштирок намудӣ. умуман аз иштирок дар ин озмун розӣ ҳастӣ ё ин ки не? ба фикрам ки ман ҳеҷ гоҳ 100% аз худ розӣ шуда наметавонам. 100% аз худ барои он ки ман тавонои худро медонам то кадом дараҷа аст. дар як 3 давраи аввал холҳо бисёр хуб буданд. умуман 5-6 давра қариб, бале. 5-6 давра холҳо хуб буданд ва як бора гӯё ки Сафар Муҳаммад нафаре аст ки ин қадар ҳам суруд хуб иҷро карда наметавонад. бале, вақте ки мегуфтанд ки мо рақсам аҳамият метем, тарзи сурудхониро аҳамият метем, вале вақте ки даврае ки ман бояд рақс мекардаму баромад мекардам, онҳо ба ин чиз назар, яъне аҳамият намедоданд. бисёр ноадолатӣ дар он озмун буд ва ҳама, яъне на танҳо аз Тоҷикистон ин ноадолатиро ҳамаи давлатҳо дида буданд ва дар саҳифаи расмии ҳамин озмун менавистанд, мегуфтанд ки чӣ кор карда истодаед. худ агар масалан аз рӯи адолат бошад, ту худро дар чандум ҷой мебинӣ? дар сеюм ҷой мебинӣ аз рӯи адолат. Яки ҷои сеюм ҷои ту аст. ҷои сеюмро ки гирифт дар озмун? ҷои сеюмро эфенди насиб накунад. ман чӣ гуфта недонам. давом метем. Ализода Муҳаммад Али барои мо менависад: салом бародари гиромӣ Сафар Муҳаммад, иштирок дар озмунро ки барои шумо пешниҳод намуд ва таъссуроти шумо аз рафти ин озмун? пешниҳодро Муним Оламов карда буд. Муним бисёр миннатдорам аз он кас пешниҳод кард, маро ёфтанд, ба мо пешниҳод карданд, гуфтанд ки ҳам хел бачаи ғулоқат аст, бачаам забон гап зада медонад. Он кас сурудҳои маро бо аксҳо ба Қазоқистон равон кард. фаҳмо Фарҳод Вализод: салом ба муборис ва Сафар Муҳаммад, иштирок дар Silkway Star ин як фахри тоҷикони тамоми рӯи олам. раҳмат ба шумо бародар, навистанд. ҳамаи ҳаводороне ки маро дастгирӣ мекунанд, то ҳол сурудҳои маро дӯст медоранд, аз шумо миннатдор ҳастам. ташаккури зиёд ба шумо ва умедворам ки дар оянда боз шуморо бисёртар дар консертҳои худ мебинам. фаҳмо салом бародари азиз Сафар Муҳаммад, ман фикр мекунам мухлиси ҳақиқии ту ҳастам. анамин нафар мухлиси Нуриддин ном доранд. мухлиси ҳақиқии ту. шакли усуби ту хеле ба ман писанд аст. якчанд сурудҳояро низ аз ёд кардам дар Инстаграм. ҳам бо гитара бисёр суруд мехонӣ, доимо гӯш мекунам. бештар суруди ватан хондадро дӯст медорам ва умед баром мебадам ки обрӯи Тоҷикистонро аз ин ҳам болотар мебардорӣ. дар охир гуфтаниам ки агар бо Ҷонибек Мурод ё ин ки Берӯз Зеваров ягон дуэт хонед, хеле беҳтар мешуд. умуман бо Ҷонибек Муродов шумо шинос ҳастед? бале, шинос ҳастам бо Ҷонибек Муродов. ҳардамо як ҷоя бояд дуэт хонем, таронаи ду овоза иҷро кунем. не, то ҳол нагуфтам. барои чӣ ба шарм медоред? шарм намедорам. чаро шарм дорам? аз нигоҳи профессионалӣ ин кори хуб аст.
бисёр хуб аст ва Нигоҳи ба манфиати профессионали ман хуб аст, аст, бале. барои манфиати ман аст ва ба фикри ман ки аз омехта кунем агар ду жанри моро бисёр як чизи хуб мебарояд ҳам бо Беру Зеваров, ҳам бо Ҷонибек Муродов. бо ки орзу дорӣ аз сарондаҳои мо ки дуэт иҷро кунӣ? Бо ягон кас орзу накардам. орзу накардӣ? аз ҳама сарондаи дӯстдоштаи ту кист? аз ҳама надорам, не ки якчанд сарондаи дӯстдошта дорам. Хуш, биё. хориҷа, Квапс, Ҷеймс Артур, Хош. Ҷеймс Блант, он касо бисёранд, Ҷеймс Янг, бисёр ҳамааш Ҷеймс аст. беҳтарин. Аҳамият Ҷеймс дорад? Артур. Ҷеймс Артур бисёр дӯст медорам он каса ва тембри овозшон бисёр ба ман монанд аст ва ғайра. се сарандаи беҳтарини Тоҷикистон аз нигоҳи ту. ҳаракат кунед ки дар ин рӯйхат нафароне бошанд ки Дар аз ин нигоҳи рӯйхат. шумо воқеан барошон писанд аст. се сарандаи беҳтарини Тоҷикистон аз нигоҳи мусиқачӣ Сафар Муҳаммад Рустам. Хуш. Яке аз беҳтаринҳо ки ман корҳои онҳоро мебинам, Хуш. пайгирӣ мекунам, мебинам чӣ кор мекунам, ба чӣ кор машғуланд, чӣ намуди суруд мехонанд. Хуш. Яке аз онҳо Меҳрнигори Рустам. Меҳрнигори Рустам. Меҳрнигори Хайрият. Бинго ба халик. Дар лото мебинем озир бинго. Меҳрнигори Рустам. Меҳрнигори Рустам. Ҷонибек Муродов. Ҷонибек Муродов. Боз ки? Боз ки? Боз аз мардум Беру Зеваров бисёр яъне ки жанрҳои нав мекунанд. сегонаи ту Беру Зеваров, Ҷонибек Муродов ва Меҳрнигори Агар Рустам. росташро гӯем, Ҳа. агар росташро гӯем, ман сурудҳои ҳамин касоро гӯш кардаам. гӯш мекунӣ ва ту фикр мекунӣ ки инҳо ба Бале. фикри ту се саронда ки барои ту писанд аст ва онҳоро ту беҳтарин ҳисоб мекунӣ. Бале, аз нигоҳи ту аст. аз нигоҳи ман аст, яъне ки бале ин тафсири ту аст ё ин ки яъне ба версияи ман ту. наздик, бале ба ман 100%. наздик яъне меравад ва сабабе ки Меҳрнигор Абҳам аст ва сурудҳои нав тару тозашон ма як муру гӯш мекунам, бароям он кас дар ин сегона ҳастанд ва ҷошон дар ин сегона аст якум ҷо. таманниёти ту ба кулли тамошобинони телевизиони Тоҷикистон. таманниёти ман ба кулли тамошобинони телевизиони Тоҷикистон Хуш. ва ҳамаи тоҷикистониён тани сиҳат, хушбахтӣ, осмони софу беғубор, Хуш. файзу баракатро ба ҳамаи шумо хоҳонам ва бигзор ки ин омадани ман охирон бор нест дар бале мо боз ҳам бо муваффақиятҳои нав туро интизор ҳастем дар ин ҷо. барои аз шумо ҳам ташаккур мекунам. ман низ дар навбати худ ташаккур мегӯям барои шумо ки имрӯз иштирок кардед. Сафар Муҳаммад, сипоси бепоён. мо барои шумо дар роҳи эҷоди муваффақият хоҳонем. фикр мекунам ки боз ҳам дар озмунҳои нав иштирок мекунед ва боз ҳам обрӯ ва эътибори Тоҷикистонро ба боло мебардоред, зеро ки ҳар гуна дастоварде ки аст, дастоварди шумо дар жанри нав аст, дар тарзи нав аст, яъне стили нав аст ва ин бисёр муҳим аст. ман фикр мекунам ки барномаи Silk Way Star ки дар ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гашт, ин оғози роҳи эҷодии шумо аст. ман барои шумо муваффақият хоҳонам ва боз ҳам дастовардҳои нав ба навро интизор ҳастем. тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон ва махсусан барномаи имшаб имрӯз дар меҳмонии мо буд Сафар Муҳаммад Рустам ва мубориз. хайр мегӯям то ҳафтаи оянда